Гоҳе дар зиндагӣ бо ҳаёт ва фаъолияти шахсиятҳое вомехӯрем, ки аз зиёди мардум якаме фаромӯш мешаванд, новобаста ба оне ки маҳорати хеле олӣ доштанд, новобаста ба оне ки нақши бузург дар мусиқии классикии тоҷик гузоштанд ва новобаста ба оне ки як симои намоён буданд, аммо бо гузашти солҳо аз хотираи мардум, аз зеҳни мардум фаромӯш мешаванд. Шояд аз он сабаб аст, ки офаридаҳои онҳо дигар мавриди такрори дубора қарор намегиранд. Шояд аз он аст, ки дубора бозхонӣ намешаванд офаридаҳои онҳо, ва шояд он аст, ки мардум дигар сар намезананд ба офаридаҳояшон. Аммо набояд, ки чунин шахсиятҳо аз нигоҳи ман фаромӯш шаванд. Набояд чунин шахсиятҳо аз саҳифаҳои таърих исмашон фаромӯш шавад. Чунин гуфтаҳоро метавон дар мисоли як нафар аз оҳангсозони маъруфи кишварамон, як нафар аз мутрибони чирадаст Муҳаммадҷон Муминов гуфт, ки шояд дар ҳавои таронаҳое, ки ӯ навозиши хеле зебо иҷро мекард, дар ҳавои асарҳое, ки ӯ меофарид, падарони мо, бобоҳои мо як рӯзгори хеле зебо доштанд, як рӯзгори орому осоишта, ва шояд дар ҳавои ҳамон мусиқиҳое, ки офарида шуданд, давраҳои зебои ҷавонӣ меронданд. Ва мо низ, дӯстони иззатманд, қарор аст, ки имрӯз атрофи ҳамин шахсият ҳарф бизанем. Ва имрӯз дар барномаи мо иштирок доранд Сироҷиддин Ҷураев, роҳбари мусиқии ансамбли шашмақоми Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон омӯзгори Консерваторияи миллии Тоҷикистон. Ва хуш омадед ба барномамон. Саломат бошед. Дар ибтидои барнома огоҳ шудем, ки як навозиши зебо аз офаридаҳои устод буд. Бале. Биёед, сараввал дар бораи ҳамин шахсияти ҳирфаӣ ҳарф бизанем, дар бораи офаридаҳояш ва баъдан дар бораи ҳамин навозише, ки иҷро кардем. Ман устод Муҳаммадҷон Муминовро, вақте ки донишҷӯ будам дар факултаи санъати Донишгоҳи давлатии Хуҷанд, устоди ман профессор Султонали Худойбердиев дар давоми додани маводҳо дар барномаи мо, беғайр аз омӯхтани мусиқии шашмақом, боз баъзе эҷод кардаи устодон, оҳангҳое, ки аз эҷодиёти устодони дуторӣ ворид месохтанд, ва ман дар ҳамон вақт пурсон мешудам, ки ин оҳанг чӣ ҳаст ва оҳангсозаш кист. Оҳангсозаш ки. Чанд оҳангҳои халқӣ, ки аз тарафи устод Муҳаммадҷон Муминов сабт шудааст ва то ба имрӯз расидааст, хушбахтона, ва ин оҳангҳоро ҳамчун меомӯхтем ва то ҳанӯз меомӯзем. Устод Муҳаммадҷон Муминов, албатта, оҳангсоз ва мутриби чирадаст дар сози дутор ва ғижжак буданд. Чӣ хеле ки устод Султонали Худойбердиев ба ман нақл мекарданд, устод солҳои 1933 ба Душанбе мебиёянд, аз Бухорову Самарқанд, ҳамон тарафҳо мебиёянд, ҳамчун ба ҳайси сардирижор дар театри академӣ ба номи Абулқосими Лоҳутӣ фаъолияти худро шурӯъ менамоянд. Баъдан ба Кумитаи телевизион ва радио, дар он ҷо дар оркестри созҳои халқӣ ҳамчун сардирижор кор мекунанд. Баъдан дар филармонияи давлатӣ ҳамчун роҳбари мусиқии созҳои халқӣ, ансамбли созҳои халқӣ фаъолият мекунанд. Ва дар бисёр суҳбатҳо бо устодон доштам, алалхусус бо устод Зафар Нозимов ва Муборакшо Ҷумаев, ки ин шахсиятҳое, ки устодро мешинохтанд, Муҳаммадҷон Муминовро мешинохтанд, дида буданд. Устод Зафар Нозимов, вақте ки дар як маҳфил мо суҳбат доштем, гуфтанд, ки оҳангҳое, ки сабт шудааст аз тарафи Муҳаммадҷон Муминов, ҳамин оҳангҳоро гирифта гӯш кардан дар кор, омӯхтан дар кор, бачам, гуфтам. Чӣ хел ки Султонали Худойбердиев мегӯянд, ба хонадони устод мераванд, яъне ду фарзанд доштем. Як фарзандашон Алишер Муминов хеле мутриби чирадаст будааст, дар сози мандалина менавохтааст ва дутору мандалина. Устод бо ҳамроҳи писарашон чанд оҳангҳои халқӣ эҷод кардаи худро сабт карданд ба пластинка. Хушбахтона, аз ин чизо мо имрӯз тавассути устод Худойбердиев ба мо дастрас шуд. Аз ин чизҳо мо имрӯз омӯхта истодем ва чандин дар барномаҳои ҳам дар кишвар мо, берун аз кишвар ман ҳунарнамоӣ кардам бо ин оҳангҳо. Дуюм фарзандашон, яъне Гулшан, духтарашон бо номи Гулшан буд ва яке аз оҳангҳои устод ба Гулшан Худойбердиев Султоналӣ мегӯянд, ки ин бахш барои ҳамин духтарашон эҷод карданд. Бо ҳамроҳии мандалина ва дутор навохтагӣ буданд. Ва бубинед, ки мо атрофи як нафар шахсияти ҳарф мезанем, ки офаридаҳояш аллакай ду наслро об медиҳад, ба қавле бигӯем. Давраи Одина Ҳошимро, масалан Зафар Нозимро, давраи агар устод бигӯем, барои он нафарон унвони устодӣ доштан Муҳаммад Муминов, яъне ҳамон насл. Бубинед, ки чӣ қадар насл мегузарад. Саломат бошед. Порсол ман бо ҳамроҳии як шогирдам, ҳамчун роҳбари рисолаи хатми шогирдам будам дар консерватория, мо тасмим гирифтем ҳамаи устодонро, устодони дуторро ҷамъ оварем ва бидонем, ки ин устодон дар кадом қарн, дар кадом солҳо ҳунарнамоӣ карданд ва дар куҷо буданд. Хушбахтона мо 25 устодро, устоди дуторро пайдо кардем ва як дар реферати шогирд ворид сохтем. Шогирдамо умедворам дар оянда агар давом диҳад, як кори, як китобам карданаш мумкин, иншоалло. Дар он ҷо ман фаҳмидам, ки устод Муҳаммадҷон Муминов яке аз шогирдони Тоҳирҷон Давлатзода. Ин Тоҳирҷон Давлатзода ин донандаи мусиқии классикии тоҷик, устоди дутор ва бисёр саҳми худро барои рушди санъати дуторнавозӣ гузоштанд ва ногуфта намонад, дар дарбори амири Бухоро фаъолият мекарданд ва худи амир Олимхон устод буданд дар ҷодаи санъати дуторнавозӣ. Як мутриби дарборӣ буданд. Мутриби дарборӣ буданд. Устодони Тоҳирҷон Давлатзода, яъне Бобо Ғиёс, Бобо Ҷалол ва домло Ҳалим Ибодов ва Ҳоҷихони дуторӣ буданд. Ино чӣ хеле ки мо медонем, сабти шашмақомро барои боқӣ гузоштанд. Аввалин устодони шашмақом гӯем, хато намекунем, охири асри 19 ва аввали асри 20. Ва Тоҳирҷон Давлатзода чандин шогирдро тарбия намуданд, аз ҷумла Муҳаммадҷон Муминов яке аз шогирдони он кас мебошад. Ва табиист, ки онҳо бо ҳамон шеваи устод шогирд аз бар кардан ҳамин ҳунари хеле зеборо. Вале барои мо муҳим ин ки офаридаҳои онҳо то замони мо омада расиданд ва сабт шуданд. Ва яъне ки бале, бовар аст, ки яъне ба хотири он ки ба наслҳои баъдӣ низ мераванд. Ва дар идомаи барнома биёед як навозиши дигарро иҷро кунем ва баъдан суҳбатро идома диҳем. Тамошобинони азиз, шумо барномаи хотираҳоро тамошо карда истодаед ва феълан дар меҳмонии мо қарор доранд Сироҷиддин Ҷураев, роҳбари мусиқии ансамбли шашмақоми Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва мо имрӯз атрофи ҳамон шахсиятҳое ҳарф мезанем, ки воқеан ҳам асарҳои мондагорро барои мо мерос гузоштанд ва воқеан ҳам то кунунам мо аз офаридаҳои онҳо баҳра мебарем ва то кунунам офаридаҳои онҳо дар муассисаҳои касбии мусиқии тоҷик омӯхта мешаванд. Айни ҳол як навозише, ки иҷро кардед, як навозиши хеле зебо, дилнишин ва эҳсос мешавад, ки як навозиши хеле нозук, як навозише, ки диққати махсусро талаб мекунад ва як навозише, ки эҳсос мешавад, ки муаллифаш чӣ қадар заҳматҳое накашида. Ва ҳамин тарона дар чӣ шароите ё чӣ муҳите офарида нашуда, ҳамин тавр не? Дуруст, саломат бошед. Ва ногуфта намодан, бо ин оҳанг ман дар рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар Эрону дар Туркманистон сафар доштем. Дар он ҷо қисмати дуюми оҳанги ман ҳамин оҳанг буд. Аввалаш як чизи халқӣ кати, тори ҷуфт кати сар мекардам ва ин оҳангро иҷро мекардам. Алон ман кӯшиш кардам ҳамон сабке, ки устод худашон чӣ гуна навохтанд, ҳамин гуна бояд иҷро карда бошам. Бояд бигӯям, ки ман бо таҷрибаи худ камтар такмилам додам бо штрихҳои, яъне ки ин дасти рост баъзе штрихҳо илова кардам. Ба хотири талаботи имрӯзаи замон камтар такмилам додам. Бисёр оҳангаш омад. Бале, ва як оҳанги хеле зебо. Ва мегӯянд, ки завқи инсонҳо вобаста ба гузашти солҳо, вобаста ба муҳити ҳаёту зиндагӣ ва шароит тағйир меёбад. Офаридаҳое, ки барои мо пешниҳод карданд, дар мусиқиҳое, ки офарида шуданд, ман гумон мекунам, ки ҳамон офаридаҳо аз муд намераванд ва ҳамон офаридаҳо завқи гӯш кардани онҳо коста намешавад, ҳамин не? Бале, боиси ифтихор аст, ки ин албатта ин гуна устодҳо дорем ва дар баробари ин чанд жанрҳои гуногун дорем ва барои гузаштани дарсҳо дар таълимгоҳҳо, барои барнома сохтан мо гуфта мумкин аст, ки хеле бой ҳастем. Яъне аз худи оҳангҳои сурудҳо, сурудҳои халқӣ, оҳангҳои халқӣ хеле гуногун дорем ва вазифадор ҳастем, ки бозам бо кор кунем, ҷустуҷӯ кунем ва ҳамон оҳангҳоро ба рӯи нот гузошта бошем ва насли оянда аз ин чизҳо бархурдор бошад. Воқеан, ва хуш ба ҳоли ҳамон ҳунарманде, ки аз таронаҳои ӯ, мусиқиҳое, ки пешниҳод мекунад, на танҳо дар ҳамон замон шунида шаваду фаромӯш шавад ва ё на танҳо аз ҷониби мардум шунида шавад, балки боз омӯхта шавад, як ҷанбаи илмӣ дошта бошад, ки насли баъдӣ аз он чизе биомӯзад, ба худ чизе бигирад. Ин ҳам дар ҳоле, ки масалан, агар ба таваҷҷӯҳи мардум назар афканем, ба мутриб камтар таваҷҷӯҳ мешавад нисбат ба овозхон. Дар саҳна мо бештар ба овозхон таваҷҷӯҳ дорем, ки овозхонаш кист, чӣ гуна садо дорад, чӣ гуна маҳорат дорад. Ба маҳораташ баҳогузорӣ мекунем, ҳатто қадамҳояшро баҳогузорӣ мекунем. Аммо дар пушти ҳамон овозхон чӣ қадар мутрибоне, ки нишастанд, ва чӣ қадар маҳоратҳое, ки дар он ҷо нишастааст, камтар таваҷҷӯҳ мешавад. Ҳамин мутрибо ин албатта ҳамон қаноти ҳофиз гӯем, хато намекунем. Мутриб ҳофиз агар метавонад як сурудро иҷро карда бошад ва дуюм сурудро вақте ки бе мусиқӣ сар мекунад, дилгир мешавад шунаванда. Барои ҳамин хушбахтона шунавандаҳои худро дорад. Ҳар як мутриб шунаванда дорад ва мардум хуб мешиносанд. Ҳатто дар рӯзҳои наздик мо дар Туркманистон будем. Дар он ҷо вақте ки ҳунарнамоӣ мекардем, мардум баъд аз барнома омада бо мо суҳбат мекарданд. Телевизиони Тоҷикистонро тамошо мекардааст, хусусан телевизиони Сафинаро хуб шинохтанд ва мана гуфтанд: «Ҳунарнамоӣ мекунед, мо тамошо мекунем». Ин ифтихор аст албатта. Гуфтанд, ки шумо ҳамчун овозхони хуб ҳастед, мегӯяд. Мана монандӣ кардан ба Хуршед Иброҳимов. Албатта, ин дар моям хеле маъмул мебошад. Бисёр шунавандаҳо мегӯянд, ки шумо ҳам мутриби нағз, ҳам овозхони нағз, мегӯянд. Акун якте суруд мехонед, мегӯяд, дар баъзе маҳфилҳо. Зеро ки дар ҳамон пушти овозхон ҳам бошанд, чеҳраи мутрибон барои мардум як ширинӣ медиҳад, як ошноӣ медиҳад. Фақат ҳамин ки шояд ба фаъолияташ камтар таваҷҷӯҳ мешавад. Ҳол он ки агар ҳамон навозишро иҷро кунӣ, шояд ҳамон навозиш хеле маъруф бошад дар миёни мардум. Ва табиист ки дар замони мо мутрибон, ҳамон гурӯҳи навозандагон бештар аз куҷо ба дили мардум роҳ меёбанд? Оне ки дар барномаҳои бошукӯҳи консертӣ иштирок мекунанд, як мусиқиҳои хеле зеборо нишон медиҳанд, аз ҳамон ҷо шинохта мешаванд. Аммо Муҳаммадҷон Муъминов дар чӣ гуна шароите барои мардум мусиқиҳо пешниҳод мекарданд? Бештар дар миёни мардум чӣ гуна баромад мекарданд? Он кас ногуфта намонад, хеле дониши хуби замонавиам доштанд. Ҳамчун сардирижёр дар оркестрҳо кор кардан, албатта ин мутахассиси хуб бояд бошад. Ба хотири ҳаминам чандин оҳангҳо эҷод намуданд ва писарашон Алишер Муъминов хеле мутриби чирадаст буд. Яке аз шиносҳои мо акои боз Муҳаммадҷон ҳастанд. Он кас дар Душанбе зиндагӣ мекарданд, он кас нағз мешинохтанд Алишер Муъминовро ва овозхон ҳастанд. Ин Муҳаммадҷон бо ҳамроҳии акои Муҳаммадҷон Алишер Муъминов масалан тӯи маъракаҳо мерафтааст, дар он ҷо ҳунарнамоӣ мекардааст. Хеле мутриби чирадаст ва бо маҳорат буд, мегӯянд. Мо хеле ҷавон будем вақте ки устод 1977 фавт карданд. Мо нав 2 сола 3 сола кӯдак будем. Хушбахтона анамин сабтҳое ки осоре ки боқӣ гузоштанд то ҳанӯз тавассути устодон ба мо дастрас шуд ва мо аввал худи мавзӯи ҳамин оҳангҳоро омӯхтем ва такмил додем. Баъдан хостем дар бораи ҳамин устод маълумот дошта бошем. Баъд пурсон шудем устодонро. Афсӯс ки фарзандони он кас Алишер Муъминов ҳам хеле ҷавон ин дунёро яъне тарк карданд. Духтарашон шунидам алон дар шаҳри Москов гуфта шунидам. Кӯшиш кардам бисёртар аз онҳо бо бештар маълумот пайдо кунам. Лекин он маълумоте ки имрӯз гуфта истодем, ин ҳамаш аз рӯи энсиклопедияи адабиёт ва санъат ва аз устод Султонали Худойбердиев шунидам. Шогирдашон, яъне он кас ба хонашон буданд ва бо ҳамроҳи духтарашон суҳбат кардагӣ буданд. Яке ками маълумотам навистагӣ буданд ва дар ин маълумотҳо имрӯз дар китобҳои дигар, алалхусус дар шашмақом дар қарни 20 аз тарафи Наим Ҳакимов чоп шудагӣ буд, дар он ҷоям ин гуна маълумотҳо вуҷуд дорад. Биё дар идомаи барнома атрофи як нафар ҳунарманде ҳарф мезанем ки воқеан ҳам хеле маъруфият доштанд, дар дили мардум ҷо буданд. Боз як навозиши дигарро иҷро кунем ва баъдан суҳбатро бозам идома. Марҳамат. Ташаккури зиёд. Дар бораи устод хеле зиёд ҳарф задед ва гуфтед, ки воқеан ҳам аз оне ки сар задед ба офаридаҳояшон, офаридаҳояшонро омӯхтед, оҳангҳоеро ки пешниҳод карданд, аз он ки сафарҳои ҳунарӣ зиёд доред, бо барномаҳои бошукӯҳи фарҳангӣ ба хориҷи кишвар меравед, дар барномаҳои бошукӯҳи консертии давлатӣ дар дохили шаҳри Душанбе, дар ноҳияҳо баромад мекунед, дар консерваторияи миллии Тоҷикистон ба шогирдон дарс мегӯед. Барои шумо масалан чӣ қадар нуфуз доранд ҳамин асарҳо ва зиёд офаридаҳои устодро шумо менавозед, коркард мекунед, гӯем ки ба қавли замонавӣ мекунед? Масалан гирем, дар дутори ман, чӣ ки шумо мебинед, дутори анъанавӣ дар Тоҷикистонам, дар Ӯзбекистонам хеле машҳур мебошад. Дар Ӯзбекистонам хеле устодони зиёд гузаштанд дар он ҷоям. Вақте ки оҳангҳое ки аз устод Муҳаммадҷон Муъминов иҷро мекунем, дуторнавозони Ӯзбекистон пурсон мешавад, ин оҳанг аз кӣ, аз куҷо. Ҳар як мутриб аз пеши худ, умуман ҳар як ҳунарманд аз пеши худ масалан як чиз офарида наметавонад. Аввал як сабки устодонро, яъне оҳангҳое ки халқӣ ҳаст, аз эҷод кардаи устодон аст ва сохтори оҳанг, аз ин чизҳо воқиф мешавад, фикр мекунам, баъд як чизи нав эҷод мекунад. Аз осори устод Муҳаммадҷон Муъминов оҳангҳои зиёде омӯхтем, ҳатто сабт кардем, такмил додам бо шогирдон то ҳанӯз ҳам дар консерваторияи миллии Тоҷикистон, ҳам дар шогирдоне ки дар вилояти Суғд ҳаст, дар факултаи санъат, дар омӯзгоҳи мусиқӣ ба номи Содирхон Ҳофиз. Бо онҳо ман ҳамкорӣ мекунам. Яъне он чизе ки пайдо мекунам, он чизе ки сабт мекунам, ба устодам равон мекунам. Яъне ҳамчун барнома барои шогирдон омӯзонда бошанд. Ва хушбахтона имрӯз сафи дуторчиҳои анъанавӣ хеле зиёд шуда истодааст ва дар озмунҳо баромад мекунанд. Ҳамин солам дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман аз синни то 18 сола шогирди мо ҷои аввалро гирифт ва дар сози дутор, бале, дар жанри анъанавӣ ва дар то 40 соларам як дуторнавоз аз Оиша Муъминова, бо он касам мо кор карда будам, бо телефони чанд оҳангҳо равон кардам, бо оҳангҳое ки ман худам нав эҷод карда будам, бо ино ҳунарнамоӣ кард ва ҷои аввалро гирифт. Албатта ин ифтихор аст, инам вазифаи мо буд ки имрӯз шогирдон тайёр карданд, омода карданд ва рушд додани анамин санъати дуторнавозӣ. Хеле зиёд мехоҳем ки дар баробари хуб ҳамон ҳунармандон, овозхонҳои маҳбуби кишварамон, ки соҳиби истеъдодҳои воқеан ҳам фавқулода ҳастанд, исми мутрибон низ ҳамеша вирди забонҳо бошад, чеҳраи онҳо низ ҳамеша дар пеши назарамон бошад, офаридаҳояшон ҳамеша дар зеҳнамон бошад, ҳамеша дар хотираҳо бошанд, яъне аз хотираҳо фаромӯш нашаванд. Ҳамин тавр не? Бале, бале. Ва ҳоло ки ба интиҳои барнома наздик мешавем, дар интиҳо мехоҳем ки як навозиши дигаре аз офаридаҳои устод Муҳаммадҷон Муъминов иҷро кунед ва баъдан барномаро ҷамъбаст кунем. Як оҳанг бо ҳамроҳии писарашон дар пластинка сабт карда буданд. Дар он ҷо баъдан ман ёфтам, зулфи сиёҳ дар пластинка омадааст. Дар вақте ки устод ба ман сабти кассета пештара ба кассета буд, дар магнитофон мо монда гӯш мекардем. Дар он ҷо номи оҳанг набуд, афсӯс, номи оҳанг набуд. Барои ҳамин ман ина оҳанги шарқӣ гуфтагӣ будам, лекин оҳанги шарқӣ ҳам доранд устод. Оҳанги шарқӣ бо номи оҳанги шарқӣ имрӯз хеле маъмул, шогирдоям бисёр менавозанд. Ин оҳангро пешниҳод мекунам. Ташаккури зиёд. Воқеан ҳам як суҳбати хеле роҳатбахшу оромбахш буд ва воқеан ҳам дар ҳамин барнома атрофи як нафар аз шахсиятҳои маълумот гирифтем, ки чӣ қадар саҳми арзанда доштанд дар мусиқии касбии тоҷик. Ва ташаккур аз он ки омадед, имрӯз ҳамроҳ бо мо дар ҳамин барнома будед ва воқеан ҳам навозишҳои хеле зебо буд. Ташаккур барои шумо аз иштирокатон. Ташаккур барои шумо. Ва тамошобинони азиз, ёдрас мекунем, ки ин барномаи «Хотираҳо» буд аз телевизиони Сафина ва имрӯз дар меҳмони мо қарор доштанд Сироҷиддин Ҷураев, роҳбари мусиқии ансамбли шашмақоми Кумитаи телевизион ва радиои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва имрӯзи барномаамонро мо бахшида будем ба як нафар аз оҳангсозон, мутрибони чирадасти миллати тоҷик Муҳаммадҷон Муминов. Ва дар интиҳо орзуи онро дорем, ки бигзор ҳамеша завқи гӯш додани мусиқиҳои зебо, мусиқиҳои асил, мусиқиҳои классикии тоҷик дар қалби шумо, дар рӯҳу равонатон коста нашавад. Хайр, азизон.